19 феврал дар қасри миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эътимодномаҳои сафирони навтаини як қатор кишварҳои хориҷиро қабул намуданд. зимни маросим ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Арманистон Гевандиян Армен Вачикович, Босния ва Герцеговина Нияз Чардаклия, Малайзия Илҳам Тоа бин Ильяс, подшоҳии Испания Луис Франсиско Мартинес Монтес, давлати Исроил Гидеон Лустик, ҷумҳурии Словения хонум Аленка Суходольник, ҷумҳурии Чехия Любомир Фреборд ва ҷумҳурии Федеративии Демократии Эфиопия Ҷамол Боқир Абдулло эътимодномаҳои худро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳояшон тақдим карданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии сафирони навро ба муносибати оғози фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади масъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. таъкид гардид ки Тоҷикистон бо такя ба консепсияи сиёсати хориҷии худ баҳри рушду таҳкими ҳамаҷонибаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд бо кишварҳои минтақаҳои гуногуни олам кӯшишҳои пайваста ба харҷ медиҳад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо ҷумҳурии Арманистон, Босния ва Герцеговина, Малайзия, подшоҳии Испания, давлати Исроил, ҷумҳурии Словения, ҷумҳурии Чехия ва ҷумҳурии Федеративии Демократии Эфиопия андешаронӣ намуданд. ба сафирони навтаин муроҷиат карда сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд: боиси хушҳолист ки давлатҳои шумо имрӯз дар сафи дӯстон ва шарикони воқеии Тоҷикистон қарор доранд ва мо ба тавсияи робитаҳои ҳасана бо онҳо аҳамияти рӯзафзун медиҳем. гуфта шуд ки Тоҷикистон дар маҷмӯъ ба дурнамои муносибатҳои байнидавлатии худ бо кишварҳои сафиронашон навтаин гардида назари нек дошта, таҳкиму пешбурди мебаъдаи онҳоро муҳим арзёбӣ мекунад. тавсияи ҳамдигарфаҳмӣ, ҳамраҳиву дастгирии якдигар ва ҳамкории самаранок миёни кишварҳоро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз вазифаҳои умдаи муштараки давлатҳо маънидод намуданд. сарвари давлат иброз доштанд ки ҷониби Тоҷикистон омода аст аз тамоми имконияту зарфиятҳои мавҷуда ва василаву абзорҳои дуҷониба ва бисёрҷониба ба таври муассир кор бигирад. дар хотима роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сафирони нав комёбӣ хоста ба сарварони давлатҳои онҳо салому паёми гарм ирсол намуданд.